дуруди худо бар шумо ва бар тамошобинони азизе ки вақти худро дариғ намедорану моро тамошо доранд. Ва дар ин муддати кӯтоҳ мо кӯшиш мекунем ба хотири, яъне ба ивази вақте ки сарфа мекунанд чизешон бидием ки то дар зиндагиашон онҳоро ислоҳ кунад. хуш омадед ба барнома. саломат бошед. байни ҷавонон бисёр як одати безеб шудааст ки беҳуда ва баҳуда қасам мехӯранд. ба номи худованде ки беандоза меҳрубон ва ниҳоят бо раҳм аст оғоз мекунам. албатта шумо дуруст гуфтед, қасам хӯрдан монанди хӯрок хӯрдан ё нӯшидан одати мардум шудааст. албатта ин ҷои таассуф аст. оламо мегӯянд ки инсон ба ду ғизо ниёз дорад, яке ғизои маънавӣ ва дигаре ғизои моддӣ. моддӣ он чизе ки инсон мехӯрад ё менӯшад. дигаре мешунаваду. бале, ғизои маънавӣ бошад он чизе ки инсон роҳи худро пок мегардонад, рафтори худро покиза мекунад, и бо хондану тарбия ёфтан. албатта ман фикр мекунам ки қасам хӯрдан чанд омил дорад. яке омили ин ки табиӣ аст, баъзе одам хоҳ нохоҳ қасам мехӯрад, ё ин ки муҳит ё ки худи оила. аммо аз нигоҳи шаръӣ бошад, агар қасам хӯрдан ба ҳар чизи ночиз, ба ҳар чизи ҳақир, ин гуноҳ аст, чунки азамати худовандро, бузургии худовандро дар зеҳни дигар коста мегардонад. ва дар ҷомеа ҳам бошам, агар дар маҳалла ҳам бошад, афроде ки бисёр беҳуда ва баҳуда қасам мехӯранд, дар назди мардум эътиборе надоранд. ҳатто вақте ки онҳо сухан гуфтанро сар мекунанд, мебинед ки баъзе одамҳо лабханд мезананд ё масхара мекунанд ки суханҳое ки ҳамин гуфта истодааст, ягон он чизе ки он мегӯяд воқеият чунин нест. аз нигоҳи шаръӣ бошад, агар шариат барои қасам хӯрдани бар дурӯғ кафорат муайян кардааст. вақте ки инсон қасами бар дурӯғ мехӯрад ё қасам мехӯрад, қасами худро мешиканад, дар он сурат барои кафорат лозим мешавад ки бояд кафорати ӯро бипардозад ё ин ки анҷом бидиҳад. масалан озу ман қасам хӯрдам, аммо дар қасамам неистодам, қасамамро шикастам. дар ин сурат чӣ кор бояд кунам? дар ин сурат вақте ки инсон ба номи худо қасам мехӯрад ва қасами худро мешиканад, дар ин сурат барои кафорат лозим мешавад. кафорат яъне албатта якум озод кардани ғуломон аст, ки дар шароити феълӣ ин чиз вуҷуд надорад. албатта баъзеҳо фикрҳои дур мекунанд, аммо ногуфта намонад ки ба сабаби омадани ислом ғуломдорӣ аз байн рафт. чунки ба ҳар як коре ки мешуд, пайғамбар алайҳиссалоту вассалом амр мекарданд ки бояд ғулом озод кард, то ин ки ҳамин чизи шаънӣ аз ҷомеаи башарӣ бардошта шавад. дар сурати ин шароити феълӣ ки чиз вуҷуд надорад, ва таом додани 10 нафар аст. 10 нафар бенаворо, яъне 10 нафар мискин камбағалро бояд ду вақт саҳару бегоҳ хӯрок бидиҳад, ё қимати ҳамон хӯрокро бидиҳад ки худи онҳо бихӯрад. яки якбора дар як нафар додани ҳамон қимат аз нигоҳи шаръӣ ҷоиз нест. 10 нафарро метиҳад ё як нафарро 10 рӯз, ҳар рӯз ба миқдори саҳару бега қимати он хӯрокро медиҳад, то ин ки он қонеъ шавад. ё ин ки либос метиҳад, либосшон мекунад 10 нафара. агар қудрати инро ҳам надошта бошад, агар 3 рӯз пайдар ҳам бояд рӯза бигирад, то ин ки аз ин кафорат, ин ҷазои дунявӣ, яъне ҷазои дунёӣ уст. акун ухравӣ бо чӣ ба он муомала мешавад, инро худованд медонад. ва дигар ин ки қасам хӯрдан баракати умри инсонро мебарад, яъне умраш кӯтоҳ мешавад. баракати умри инсонро мебарад, ки инсон аз умри худ баракат намебарад. доим мебинед дар саргардонию, дар сарсонию, дар гирифторӣ ҳар гуна. ва ин чиз сабаби ками ризқу рӯзиу мешавад, чунки инсонҳо дигар ба ӯ бовар надоранд. мегӯянд ин як инсоне аст ки қасама мезанад, аммо ба ягон қасами худ вафо намекунад. ва аз нигоҳи фиқҳӣ агар мо назар андозем, дар китобҳои фиқҳӣ китоби аймон, китобе ки доир ба савганд аст, дар он ҷо қасам фақат ба номи худованд аст, яъне қасам ба аллоҳ аст, биллоҳ таллоҳ аст ва ба исми аз асмои аллоҳ таоло. ва умуман аз нигоҳи мазҳабӣ нигоҳ кунем, агар дар масоили қасам ва инчунин масоили талоқ, ино урфи мардум эътибор доранд, одати мардум эътибор доранд. яъне бо чизе ки шумо гуфтед, бо Қуръон қасам хӯрдан, ин чин дар байни мардуми мо роиҷ аст.
یعنی در عادت مردم ما این چیز رایج است. اما از نگاه شرعی باشد اگر فقط قسم به نام خدا است، با الله است و بالله است، طلا از وقت این قسم ها رو میخورد و میشکند، در برابر اینها کفارت رو باید که پرداخت کنند. میخواستیم بفهمیم که کیها قسم خورده میتوانند یا که در کدام حالت قسم خوردن ممکن است، یا عموما قسم خوردن ممکن است یا ممکن نیست. قسم خوردن البته از نگاه شرعی به عذر ممنوع است، چون که قسم وقتی که به ذات مقدس، به ذات اقدس الهی قسم خورده می شود از نگاه شرعی قسم در محکمه می شود. وقتی دعوا می شود، یک طرف شاهد دارد، یک طرف دیگر منکر است، یا که دعوا میکنه او طرف دیگر مقابل ندارد یگان چیز، در این صورت حق دارد که همون قاضی یا که سودیه اونها را قسم بدهد به نام خدا که چون واقعیت دارد همین یا اینکه ندارد. نباشد دیگر قسم خوردن در دیگر حالت ها البته از نگاه شرعی درست نیست.